дар даври 16-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум, дастаи Паншери Ҷалолиддини Балхӣ дар варзишгоҳи худ бо ҳисоби 7-1 тими Барқчии шаҳри Ҳисорро мағлуб намуд. ҳисобро дар дақиқаи сеюм ҳамлавари дастаи Паншер Абдухалил Боронов боз кард. баъд аз чанд лаҳза бозингари дигари ин тим Гулрез Аслонов таносубро дуболо намуд. пеш аз анҷоми нимаи аввал Гулрез Аслонов натиҷаро 3-0 гардонид. дар дақиқаи 54-уми пайти дуюм бошад, боз ҳам соҳибони майдон бартариро ба даст гирифта маротибаи чорум хати дарвозаи меҳмононро рахна сохтанд. Маҳмуд Ғайюров низ исми худро дар феҳристи нафарони голзада номнавис кард. дар идомаи рақобат Гулрез Аслонов голи сеюми худ ва шашуми дастаашро дохили дарвозаи Барқчӣ намуд. бо гузораи чанд дақиқаи дигар бозингарони дастаи меҳмон танҳо бо задани як гол даст ёфтанд. ҳамчунин пеш аз анҷоми дидор Абдухалил Боронов голи ҳафтуми дастаашро вориди дарвозаи тими Барқчӣ намуд. бозии навбатии мо бо дастаи Барқчӣ буд. дар майдони худ мо тайёрӣ хуб дида будем, мо омода будем ки дида будем ки Барқчӣ дастаи Равшани Кулоб яъне лидери Лигаи Якумро ғалаба кард ва эсхатором ғолиб омад. барои ин мо тайёрӣ сахт дида будем, ҷиддӣ. он чизе ки аз сари мавсим мо ба бачаҳо мехостем шунавонем бифаҳмонем, бачаҳо нав дарк кардесанд, бозишон хуб, чизе ки мо мехостем онро карданд, ба ҳамин ғалабаи хуб шуд. бачаҳо бозии хуб карданд, ҳам бозии хуб карданд, ҳам ғалабаи хуб шуд. ҳамашро табрик мекунам, аз бачаҳо розиам, аз бозиам розиам. Барқчии Ҳисорро қабул кардем дар хона, беҳад бозӣ нағз шид. бачаҳо якдигарфаҳмӣ нағз кардем, тайёрии мо нағз буд, тренерҳо, мураббиҳо қатъи мо нағз кор карданд, барое ки бозии мо дар бениҳоят дар кор буд. 3 очкоро мо ба даст овардем. ман дар ин бозӣ ба ёрии ҳамдаставонам 3 голро ба саман расондам. ман мехоҳам ки дар оянда дар чемпионат шумораи голҳоро зиёд кунам.